Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти баъзе аз ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷиноятҳои содиршудаи таъсири васеъи ҷамъиятӣ доштаро инъикос менамояд. Дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҳарчанд ҷинояту қонуншиканӣ падидаи нав нест, барномаи мо хабарҳои тоза аз фаъолияти милитсияи суғд дар самти пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткориро нишон дода шуморо аз оқибати каҷрафторӣ огоҳ ва ба риояи қонун даъват менамояд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. чеҳраҳои нав бо равиши услубҳои гуногуни фолбиниву сеҳру ҷодугарӣ. Balay rad kırmışlar. Hangi zaman? Ve kayne istemedi. Zaten başımız bitiyor. моҷарои хунин марди майзада ҳамзисташро бо корд зад. Дамҷа задам. Ду маротиба дамҷа задам. Кадом ҳолат анда задӣ? Ҳолати мастӣ монда. Ҳолати мастӣ буд? ба хонаи ҳамсоя воситаи нашадор гузошта ӯро тӯҳмат кард. бо идон дилу ният доштанд ки мана паставка кара турма кунанд ва кормандони милисия ва кормандони давлатӣ ҳазор раҳмат ки ҳақиқатро бироваранд. шикори ғайриқонунӣ паррандаву ҳайвонот. милитсияи экологӣ аз харобкориҳои шаҳрвандон нигарон аст. нақлиёти боркаш ду пиёдагардро дар хуҷанд пахш намуд.